тамошобинои намаша говорара ёфт овард айдур ким куҷо и мачалка қати тоза намешава лата биги динамая сачо кашистун куда стристирали онаҷа кашола кабутак говорара мешуам тоза мекна ирӯз дар берун мемона қоқ шава говорара ай корбон харда будем чи латачао намо курпачаош нестая дастбандакош болопушакош ҳама чизи дигаш ҳаста зардузи буд чи буд болопушакош болопушакош аёфтӣ будакайха бор мекунӣ ку самини сиёҳаи зардузия оли миён ва ҳама чизош ҳастае фақат неми болоаш айку дута шикофак дора дасти на амҷадай хеле ҷои қапиданак барои ҷимбондан хеле чӣ дошт агар аваешам набошада ягонҷо не намеғалта ура просто вай болопушак дора ура мемонӣ болопушак намеғалта хаддои после мебинем оли говорара маша ина говорара шуст тоза ба чӣ шуштиш яктон фери рафт асос говора тайёр шуд қоқ шава монша ба бега медурориша фаҳмидӣ бо барсик дуруст надуроя салом тамошобинони азиз имрӯз чӣ гапай илчи куҷо рафтаистем рафтаистем магазин картишка пиёз харид ҳам торт харид барои ки рӯзи день фаромарзад ҳаво ҳам қоқ шуда ирӯз аз инҷо метун бинем афтова ҳаворо бинед чӣ қадр ирӯз хушрӯвай осмон 6 феврал омадаги ма як бор барфи дуруғакӣ бурдай тамом дига барф набурда хай чун ҳамешагӣ ба тақдири мо такси нест пиёда мерем омадем май маршрутка хай маршрутка қати омадем тоҷа манижара дами сари корвон кофтестем фармар 10 сосиска тести харда бончонте ҳам қавқали лағз бибина рӯзи омаданаш гуфта буд ки хоҳари мара ки рухшон сосиска тести парвая 50 та сосиска тести хутаи ки фаромарз мехӯра гуфта гуҷода боша ин манижа хом вавилон не намеёви дай талпа хафора бинед чанд одама маъқул аҷотон сӯзад барои торт омадем пайкари калон мадагаскар омада омадем ҷои тортои пайкар нигоҳ кунед манҷа ту вибр нақатима ки вай мидовая бия рафаэлло гирем солнышко рафаэлло гирем кадомиша боз мо фақат чӣ хардем хаб кунед 4 та об я йогурт озу вибирайз мекунем хаба мебинен ономро мегирем рафаэллора гирифтем хайҷ гап негирем зато попробовать мекунем оста чапагардонш накунем мо вообще хайнаи дилчара гирифтани будем не чапа намеша торт рафаэлло гирифтем ҷанак пирожишам ба маза мада маъқула зефир ина айҷа чӣ мегирем самусаро бинем самуса да чӣ хелен пахлава ҳамаи чи инаи чиз нақмедаги ма инами да мактабо мехардум куҷода печёниёи болаззата худум қарда будум касе оварда буд
тамошобино иҷо да кулчаҳои хушрӯбда 1 сомону 80 дирҳами ина нони гулча 5 сомон касураки дӯстон дар инами торикӣ уҷа гарм буд ку дӯстои намо дар торикӣ аллоу кадесем дег монда бида иҷа да дудош сима омадеса Фаррух ҳозир соат 7:30 мо ҳами 7:30 тасмим гирифтем ки ошпазем накази аломонмон Фаррухай командующий Рамонали ва исполнитель манҷа чиз бюрак биринҷ овард биринҷ барои ки ятада болош бизан ба меҳр ана хеле тамом ҷарима минска оликош хай гонсол яке мети бо ташаббуси Фаррух алов даргирифт ва ҳозир иҷа бояд равшанӣ ҳукумфармо шавад Фаррух чӣ кард иҷа да свет гузаронд ки анде авқоте сарак паза вай колбасаи куриная гӯш кунем подписчико и чӣ будай нон 5 сомон буда интересно ки чӣ нон будай ку Фаррух бишкан бинемша бо клёнка печ кулчаҳош 1 сомону 80 дирҳам просто ман кум чӣ маза дошта боша и нон ку чаш гуфтем ки мазаш чия ку ануш чия чӣ нонай ин нон анаму зирабои қати зур меравад меҳмонмон айб шаёф подписчико нон намак надоштай иҷа манижа ҷони сиёҳ кандестай ҳамра ба даст биги неви микроб коронавирус чӣ подарка кади шараф жвачка супер контик эҳа музыкаро пас ку барои ки чӣ дорам пас ку менҷамо музыкара тинҷа Фаррух лимонов тамошобино ма чанд бор инами шивака қатидам мепартон пакет қаси мегам месӯза пакет мегам пакет намесӯза зитрам гуфти месӯза пакет вапше намесӯза шивакина нигоҳ диди ягон ҷоем пакет сӯхтагӣ неста ин намуд пакет намесӯза ирама дар интернет дидам барои ман шиваки қатид мепӯшонумша ба болош дава та мемонам лата руғанӣ намешава вақти ош тайёр шид нашидаю на лата руғанӣ кӯдаки ман уже бастиандагораи берупӯшак беичи хона нухе бозорай
Hamam qilishib va shavq osh qudesiyan gazaysan namiganami so'ybi xona dak joy biyo bishi yamayda osh bixi Gamash Marrakesh in yora kiraftagira Gamash Marrakesh Hey dastaki yapmadasın Düşmanla kalmadasın Ay çeşme koymasın Ne paro ne bruta Nigar kanımta Nicabı abruta подписчикам марнавистекит ошана мекови тагшнами сузабайна ош тамом шуд рӯзи дигар рӯзаи 7 феврал ина так дегимо тамоман намесуза биркем ҷадам гӯшто сабзиё местан дам партоида мана мекумшонам алдараш намекунам тай дег вапше намесуза